Паҳлавони мо хилати сафед ба бар кардааст ва Куэвас Ҳабиб аз Мексика бошад, либосҳои кабуд ба бар кардааст. Ва мебинем, ки паҳлавони тоҷикистонӣ Масъуди Аҳмадзод бар муқобили ин паҳлавони навкораш, ки ягон натиҷаеро ҳам надорад ва ин бори аввал дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ё бонуфуз ширкат мекунад, чӣ гуна ҳунару маҳорати худро нишон медиҳад. Аслан дар гурӯҳи Масъуди Аҳмадзод, дар гурӯҳи Би, он қадар паҳлавонони пурқувват ҳам нестанд ва ба ҷуз ҳамон паҳлавони ӯзбекистонӣ. Ва инҷо барои паҳлавони мо зарур аст, ки кӯшиш кунад, ки натиҷаи ба даст биёрад. Масъуди Аҳмадзод ва ҳарифаш дар марҳилаи аввал ҳарду озод буданд ва рақобатро аз даври дуюм шурӯъ карданд, ки мебинем, чӣ гуна ҳунару маҳорати худро нишон медиҳад. Ба хотири гӯштин нагирифтан камфаъол буданд ё ҳамон ҳаракатҳои бардурӯғ ба ҳарду довар огоҳӣ дод. Инҷо мавқеияти муносибро пайдо мекунад паҳлавони мо, аммо дарҳол Ҳабиб худро канор мегирад, аз ҳамлаи Масъуди Аҳмадзод мегурезад. Хуб, ана ҳамин гуна вазари ва ӯ паҳлавони мо бояд кӯшиш кунад, ки кор дар заминро истифода барад. Хушбахтона, аллакай бо як партофте, ки инҷо Масъуди Аҳмадзод иҷро кард, ӯро пешсаф кард ва паҳлавони мо имтиёзи вазариро соҳиб шуд. Хуб, як бори дигар мавқеият меҷӯяд паҳлавони тоҷик. Инҷо як нафас, як маротибаи дигар ҳаракат кард барои партоф кардан. Ана ин партоф бошад вазари аст ва вазари ипон. Хеле хуб шурӯъ кард паҳлавони мо рақобатро дар қаҳрамонии ҷаҳон миёни ҷавонон ва он ҷо ҳам албатта Фаррух Собиров хушҳол аст аз ин рақобати шогирдаш ва доварбону бошад, як лаҳза таваҷҷӯҳ мекунад ба намурҳои такрорӣ, то ҳамин қарори баровардаашро тасдиқ кунад. Бале, ҳамин тавр ҳам ҳаст ва Масъуди Аҳмадзод бошад, роҳи худро ба даври дигар бурд, ки он ҷо албатта бар муқобили паҳлавони ӯзбекистонӣ ҳунарнамоӣ мекунад, Ҳоҷи Акбар Тошев. Аз сади роҳи худ бардорад. Дар бисёр рақобатҳо паҳлавонони узбек барои паҳлавонони мо албатта паҳлавонони хеле сарсахт ҳастанд, паҳлавонони пурқувват ҳастанд, вале рӯзи гузашта Эмомалӣ Нуралӣ як паҳлавони узбекро дар финал шикаст дод. Инҷо хеле олӣ шурӯъ кард паҳлавони мо ва мавқеияти хеле хубро ишғол кардааст. Ӯ метавонад, ки ҳарифро ё буғӣ кунад, ё дар замин устуворона нигаҳ дорад. Аллакай ин ҳисоб мешавад ва ӯ бояд намегузошт, ки ҳариф аз чанголаш раҳо мешуд. Ҳадди ақал имтиёзи вазариро ба даст меовард. 10 сония ҳарифро бар замин нигоҳ медошт. Ин албатта бар суди ӯ буд. Боке нест, дар дақиқаҳои аввал паҳлавони мо хуб шурӯъ кард, ҳунараш хуб аст. Агар ҳамин паҳлавони ӯзбекистониро шикаст диҳад, дигар дар гурӯҳе, ки Масъуди Аҳмадзод ҷойгир аст, дигар паҳлавонони сарсахту арзандаву пурқувват нестанд, паҳлавони камтаҷриба ҳастанд ва инҷо ба хотири нодуруст доштан, ғайриқоида амал кардан ба ҳарду доварбону огоҳӣ дод. Фаррух Собиров он ҷо нишастааст, мураббӣ Масъуди Аҳмадзод, ва барояш тавсия медиҳад. Албатта, барои мураббиёне, ки шогирдонро тайёр мекунанд ва ба чунин мусобиқаҳои сатҳи бонуфуз мебаранду натиҷа ба даст меоранд, хеле албатта рӯҳияшон баланд мешавад. Браво! Ана инро партоф мегӯянд. Офарин! Инро ипон мегӯянд, дӯстони азиз. Масъуди Аҳмадзод хеле бо як усули, агар гӯем, ғайриоддӣ ҳарифро мағлуб кард ва ҳатто ҳарифи узбекаш пай набурд, ки паҳлавони мо чӣ гуна партоф кард ва Масъуди Аҳмадзод роҳи худро ба даври чаҳоряк ниҳоӣ бурд. Воқеан ҳам рақобати арзандаи ин паҳлавони мо дар ин ҷо мушоҳида шуд. Мо умедворем, ки паҳлавони мо як натиҷаи арзандаеро аз ин мусобиқот ба даст меорад ва таваҷҷӯҳи мо ба рақобати ин ду паҳлавон равона мегардад, ки чӣ гуна раванди рақобатро бар дӯш мегиранд. Масъуди Аҳмадзод бо либосҳои сафед аст, ҳарифаш Капанадзе бошад бо ҷудогии кабут аст. Хуб, оғоз мавқеият пайдо кардан. Хуб, хеле шурӯи олӣ дошт паҳлавони мо ва метавонад, ки ана ҳамин гуна ҳарифро биёраду ва усули буғӣ карданро истифода барад. Ва то куҷо муваффақ мешавад паҳлавони мо Масъуди Аҳмадзод? Воқеан бояд ҳамин гуна худро рақами як нишон дод дар рақобат дар дақиқаҳои аввал. Дар ду рақобати қаблии худ паҳлавони мо чандон зиёд гӯштингирӣ накард ҳарифонро. Ай-ай-ай, бояд ин гуна иҷозат надиҳад ба ҳариф паҳлавони мо, ки иҷрои усул кунад. Ана ҳамин гуна бояд фаъоли худро нишон диҳад паҳлавони мо. Паҳлавони гурҷистонӣ 19 сол дорад, дӯстони азиз, ва мусобиқаҳои мухталиф иштирок кардааст. Миёни ҷавонони Аврупо соли 2020 мақоми аввал дорад. Хуб, ба хотири гӯштин нагирифтан, камфаъол будан, ҳарду огоҳӣ мегиранд. Ҷоми Аврупо соли 2022 нишони нуқра ва яъне як паҳлавони нисбат ба паҳлавони тоҷик натиҷаҳояш ва иштирокаш дар сатҳи мусобиқаҳои бонуфуз зиёдтар аст. Масъуди Аҳмадзод бошад, дӯстони азиз, як нишони биринҷӣ аз қаҳрамонии Осиё ва Уқёнусия миёни ҷавонон дар соли 2021 дорад ва як нишони биринҷии дигар соли 2022 аз ҷоми Осиё соли 2022 ҳамин сол миёни ҷавонон дорад. Паҳлавони мо ва ҳамакунун дурахшиши худро, ҳунару маҳорати худро дар қаҳрамонии ҷаҳон нишон медиҳад. Инҷо ҳаракати паҳлавони мо буд, аммо мураббии паҳлавони гурҷистонӣ ишора мекунад, ки вазари барои шогирди ӯ бояд дода шавад. На, инҷо ҳаракат набуд, баръакс паҳлавони мо инҷо ҳаракат кард. Фаррух Собиров хеле ором аст ва агар рафту ин шогирди ӯ ҳам то ба финал роҳ ёбад, барояш аз ин ҳам албатта хушбахтӣ ва аз ин ҳам як натиҷаи хеле арзанда ҳам нахоҳад буд. Аммо ин гуна иҷозат надеҳ. Масъуд бояд фаъолтар худро нишон бидиҳад нисбат ба ду рақобати худ. Ин нерӯсанҷии паҳлавони мо кашол ёфт, вале як ҳаракати дигар аз паси пои рақиб як лаҳза зарба зад ба пои худ паҳлавони мо ва ӯ бояд фаъолтар шавад. Ҳаҷме мегӯяд доварбону, ба рақобат шурӯъ кунед ва набояд анамин гуна мавқеият диҳад паҳлавони мо. Ҳаракати Масъуди Аҳмадзод албатта инҷо вазаре ба ӯ гузорӣ мешавад. Дӯстони азиз, 51 сонияи дигар дар ихтиёр дорад паҳлавони мо. Метавонад, ки ором нанишинад ва ҳамон гуна ки фаъол буд, ҳамон гуна худро фаъолтар нишон диҳад ва ӯ метавонад ба даври ниманиҳоӣ равад. Дӯстони азиз, хуб, аллакай мо як имтиёз дорем. Паҳлавони мо аниқтараш як имтиёз дорад ва дигар кӯшиш кунад, ки ҳамин гуна худро фаъол нишон диҳад, ҳарифро ҳар тараф кашол диҳад. Вақт агар сипарӣ шавад, бар суди Масъуди Аҳмадзод хоҳад буд, вале набояд ҳамин гуна иҷозат диҳад ба Капанадзе. 16 сонияи дигар, дӯстони азиз, ҳар ду ин паҳлавон дар ихтиёр доранд ва ин 16 сония ҳар қадаре ки тез сипарӣ шавад, бар суди мо хоҳад буд. Мутаассифона, бар суди мо нашуд ва чанд сонияи дигар Масъуди Аҳмадзод истодагарӣ накард, вагарна метавонист, ки ҳамин пешсафии худро идома диҳад. Хуб, кор ба golden score рафт, дӯстони азиз. Дар дақиқаҳои тиллоӣ бояд барои паҳлавони мо фаъолӣ эҳсос шавад. Масъуд кӯшиш кунад, ки аввалин шуда имтиёзи лозимаро ба даст биёрад. Як партофти имтиёзовар, касе ки аввалин шуда партофти имтиёзовар мекунад, ӯ аллакай ғолиб дониста мешавад. Хуб, ҳаракат ана ҳамин ҷо бояд ҳаракат мешуд ва агар китфи ҳариф. Хуб, ҳамин хел ҳар ду мураббӣ низ аз ҷо бармехезанд ва ба шогирдони худ тавсия медиҳанд, ки бояд чӣ гуна рафти қувваозмоиро бар дӯш гирифт. Хуб, ин ҳариф каме барои паҳлавони мо мушкил афтод, вале ҳаракат бояд кард. Хуб, ҳамларо инҷо ҳариф шурӯъ кард, вале Масъуди Аҳмадзод қариб буд, ки бар суди худ анҷомаш диҳад, вале натавонист. Tatami 2, winner of the quarterfinal in Group Judogi, representing Georgia, Georgi Terashvili. Terashvili goes to the semi-final. Doukali of Morocco in the red shirt. Ҳар ду ҳам яккам хаста шуданд. Tatami 2, green. Инҷо ана ин мавқеиятро бояд надиҳад паҳлавони мо, чун аз миёнбанди ҳариф медорад, хеле мустаҳкам мешавад ва ӯ метавонад, ки зуд усули ё ҳамон мавқеияте, ки ҳарифро дар замин нигоҳ медорад, ҳамонро истифода барад Масъуд, вале натавонист. Паҳлавони мо аллакай ду огоҳӣ дорад, дӯстони азиз. Ин албатта хеле хатарнок аст. Бояд ҳарчи хубтар, ҳарчи тезтар худро фаъол нишон диҳад Масъуд. Чун болотар ҳам ишора кардем, паҳлавонони гурҷӣ албатта ҳунару маҳорати хуб доранд ва аз камарбанд доштан барои Масъуд хатарнок аст. Бояд иҷозат надиҳад паҳлавони мо. Мутаассифона, чун гуфтем, аз камарбанд дошт, хеле хавфнок буд барои паҳлавони мо ва билохира ҳамин тавр натавонист Масъуди Аҳмадзод, ки роҳи худро ба даври ниманиҳоӣ бубарад, дӯстони азиз. Вале имкон ҳаст барои паҳлавони мо то барои нишони биринҷӣ мубориза барад дар даври тасаллобахш. Аммо чӣ хуб мешуд, агар ӯ ба даври ниманиҳоӣ мерафт ва баъдан талош мекард барои нишони тиллои ин мусобиқа. Чаро ин гуна гӯштингирӣ кард? Чаро ин гуна иҷозат дод ба ҳариф, то аз камарбандаш мустаҳкам медорад. Чӣ хуб аст, ки агар ин навбат Масъуд маҳорати волои худро нишон диҳаду ҳамин ҳарифашро аз сади роҳаш бардорад ва барои нишони биринҷии қаҳрамонии ҷаҳони ҷавонон мубориза барад. Ҳарифи 19-солаи Масъуди Аҳмадзод дар минтақаи Амрико муваффақ аст ва имрӯз мебинем, ки Масъуд чӣ гуна бар муқобилаш ҳунар меозмояд. Як мавқеият, як ҳаракати хеле хуб дошт паҳлавони мо, аммо ана ҳаминаш нигаронкунанда аст. Чаро ин гуна беҷуръат гӯштин мегирад паҳлавони мо, дар ҳоле ки ду рақобати пешин ба қавли нафаскашӣ намонд, ҳарифонро мағлуб кард ва баъдан дар даври ниманиҳоӣ ҳунари хеле нигаронкунанда нишон дод ва ҳамакунун барои нишони биринҷӣ ҳам дар даври тасаллобахш чандон ҳунари хуб нишон надода истодааст паҳлавони мо. Инҷо ҳаракати ҷек барои мавқеияти дуруст ишғол кардан, аммо натавонист, ки паҳлавони моро ба дигар сӯ партояду мехостаи худро иҷро кунад. Аз ҳамон миёнбандаш агар мустаҳкам дорад Масъуд, ба монанди оне ки ҳарифро иҷозат дод аз миёнбанди ӯ дошт, пас баъдан барои паҳлавони мо хеле хуб хоҳад буд. Аммо агар ин мавқеиятро ҳариф ишғол кунад, ана ҳамин гуна нигаронкунанда мешавад барои паҳлавони мо. Аллакай ҳолати асайкоме кор дар замин, мутаассифона на, хушбахтона инҷо иҷозат надод дигар довар, ки паҳлавони моро дар замин нигоҳ дорад. Ёнезука Ҷек аллакай як имтиёз дорад. Ҳаракат воқеан ҳам ҳаракат намекунад, худро фаъолтар нишон намедиҳад Масъуд. Бояд ҷӯё шавад, мавқеият пайдо кунад, вагарна ана ҳамин партофт агар вазаре мебуд, пас кор дигар тамом. Огоҳии аввал ба паҳлавони мо дода шуд ба хотири камфаъолӣ. Воқеан ҳам ҳамин тавр ҳам ҳаст, чандон фаъол нест паҳлавони мо. Ана ҳамин гуна мавқеияти хуб ишғол кардааст, танҳо партоф лозим аст, аммо инҷо партофро наздик буд, ки ҳариф иҷро кунад. Янезука Ҷек аз Танака Риома шикаст хӯрд, паҳлавони ҷопонӣ, ки хеле дуру дароз гӯштингирӣ карданд. Сонияҳои ба шумор боқӣ мондаанд. Инҷо бояд Масъуд ҳамин чизро эҳсос кунад ва кӯшиш кунад, ки ҳадди ақал ҳамон вазаре аз даст додаро ҷуброн кунад, вале на, инҷо ҳариф аз гилем мебарояд, вале инҷо боз ба Масъуд ба хотири камфаъолӣ инҷо огоҳӣ дода мешавад. 40 сонияи дигар Масъуд ҳамоно ҳам ба қароре наомадааст, ки бояд чӣ гуна амал кард, бояд чӣ гуна роҳ ҷуст, бояд чӣ гуна тактикаро ба кор бурд, то ҳарифро шикаст бидиҳад, вале Ҳариф бошад баръакс, бо вуҷуди оне ки як имтиёз дорад, пешсаф аст. Паҳлавони мо ҳамоно ду ваззаре дорад ки на, маъзарат, дӯстони азиз, ду огоҳӣ дорад ва ин ҳам барояш хатарнок аст. Вале инҷо хуб, ин мавқеиятро бояд хубтар мебурд ва усули буғӣ кардан ҳам барояш даст метад ва инҷо баръакс шуд. Ҳарифи моро дар замин нигоҳ медошт, вале нашуд. Мутаассифона, вақт тамом шуд ва Масъуди Аҳмадзод натавонист, ки аз қаҳрамонии ҷаҳон натиҷаи ба даст биёрад. Дӯстони азиз, паҳлавони мо хеле хуб шурӯъ кард ва баъдан натавонист, ки роҳи худро ҳамон гунае ки шурӯъ кард, ҳамон гуна идома диҳад. Ҷек Янезука тавонист, ки роҳи худро ба ҷое барад, ки он ҷо барои нишони биринҷӣ рақобат хоҳад кард.